در مشرق امروزه دو مسئله موردی بررسی قرار داده می شود. رفتی تامین اجرای فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 30 آگوست سال 2013 تحت رقم 1504 درباره استراتژی مقاومت با کروپسیا در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2013-2020 و دوم وظیفه گذاری‌ها برای فعالیت ҷаласаи корӣ назди раиси вилоят вобаста бо рафти таъмини фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи стратегияи муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2013-2020-ро раиси вилояти суд раҷабой аҳмадзода оғоз намуда қайд кард ки имрӯз барои аз байн бурдани амалҳои коррупсионӣ дар баробари сохторҳои марбута сокинон низ бояд самгузор бошанд, зеро бар зидди ин амали номатлуб танҳо дар якҷоягӣ метавонем мубориза барем. ҳозирини киромӣ дар паёми навбатии сарвари давлат пешвои маъзин миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон тақвияти мубориза бар зидди коррупсия ва дигар зуҳуроти номатлуби ҷомеа чун яке аз вазифаҳои муҳими мардумии кунунӣ бори дигар арзёбӣ кардем. пешвои миллат таъкид намуданд ки коррупсия яке аз монеаҳои ҷиддии рушди босуботи кишвар буда метавонад боиси коҳиш ёфтани эътибору обрӯи давлат дар арсаи байналмилалӣ و ناراضی شهروندان از فعالیت ساختار و مقامات دولتی گردد. واقعا تجربه بسیار دولت‌ها نشان می‌دهد که سری وقت پیش‌بینی نکردن کروپسیا جامعه را زیر خطر جدی می‌گذارد. дар ҷаласаи мазкур сардори агентияи назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти суд баромад намуда доир ба иҷрои стратегияи муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 сухан гуфт. ахборотҳои дахлдорро аз раванди амалишавии стратегияи мазкур омода месозанд ки чунин ахборотҳо аз он воҳӣ медиҳанд ки раванди амалишавии стратегияи мазкур дар баъзе шаҳру ноҳияҳои миллат бисёр ташвишовар мебошад. гарчанде ки барномаи мазкур аз фармони роҳбари мамлакат ба имзо расонида шуда бошад ҳам баъзе аз масъулини мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва сохторҳои вилоятӣ таъмини босифати онро мадди назар намуда бо нақшаҳои рӯякӣ ва маълумотҳои носаҳеҳ маҳдуд мешаванд. бинобар ин мо бояд фикру мулоҳизаҳо ва камбудиҳои ҷойдоштаро мавриди муҳокима қарор дода аз натиҷаи ҷаласаи имрӯза хулусҳои дахлдор ба худ барорем. сардори ин ниҳод ҳамчунин қайд намуд ки дар ҳудуди вилоят то ҳол амалҳои коррупсионӣ дида мешавад ки ба ин амалҳо баъзе роҳбарону сардорони зерсохторҳо даст мезананд. таври санаи 26 декабри соли 2019 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатии худ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қайд намуданд коррупсия яке аз монеаҳои ҷиддии рушди босуботи кишвар буда метавонад боиси коҳиш ёфтани эътибору обрӯи давлат дар арсаи байналмилалӣ ва норӯзии шаҳрвандон аз фаъолияти сохтору мақомоти давлатӣ гардад. воқеан ҳам коррупсия ба амнияти иқтисодии давлат рушду нумӯи он ва сатҳи зиндагии мардум исороти калон мерасонад. амасола дар ҳудуди ҷумҳурӣ ва аз он ҷумла дар ҳудуди вилоят зиёд гаштани кирдорҳои ба коррупсия алоқаманд боиси ташвиш ва яке аз мушкилотҳои пешрафтаи ҷомеаи имрӯза шуда истодааст. раисони шаҳру ноҳияҳо низ дар навбати худ ба саволҳои раиси вилояти суд муҳтарам раҷабой аҳмадзода доир ба стратегияи муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 ва амалҳои коррупсионӣ рух дода ҷавоб гуфтанд. раиси вилоят бори дигар тамоми сардорону роҳбарони мақомотҳои қудратии вилоят, директорони корхонаву идораҳо, раисони шаҳру ноҳияҳоро вазифадор намуд ки баҳри дар амал иҷро намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тамоми воситаҳоро истифода бурда барои таъмини зиндагии осоиштаи сокинон ва фароҳам овардани шароитҳои мусоид барои сайёҳон вазифадор шуда масъулиятро бештар ҳис кунанд. мақсаду бароми стратегияи мазкур ин паст кардани сатҳи коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон буда барои бартараф намудани монеаҳо фароҳам овардани шароит барои рушди иқтисодиёт инкишофи арзишҳои демократӣ баланд бардоштани нигоҳбонии мардумро монда шудааст. дар робита ба ин дар соли 2019 ва як моҳи соли 2020 аз ҷониби масъулини сохторҳои дахлдор баҳри иҷрои нақшаи кори доҳаидории стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 дар шаҳри хуҷанд як қатор корҳо қабил гардиданд. سوال هست در شهر بجایی شورای جمعیتی ما سوال دارید بعد قانون تنظیم جشن و مراسم ها در شهر امروز کمال بخش نیست. بسیار حالت های ویرانگونی قانونی تنظیم حالا هم گذراندنی معرکه های زادروز نام و طالبان بسیار امروز ویرانگونه. قدرت‌الله رحمت‌اللهов، Нодири Насимзод, Паёми рӯз.